ассалому алайкум бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бародарои азизи гироми қадр, бародарои азиз, бовар ки як 2 рӯз пеш буд як бародар аз Екатеринбург занг гуфт ҳамҷа тоҷико ба тоҷико ҷанг кардагиян ака ана дидша заагиян корча дидша чунон корчаи заагиян ки мутаассифона ба ҳалокат расидан. бародарои азиз, ма ҳайрони шумоем бародарон. албатта ки ман мефаҳмам бародарои азиз, ма чизое ки гузаштаестай алҳамдулилло ки дидестем, чизое ки корое шидестай ҳамаямёра мо ба пеши чишм дидестем, и гузаштестем. ҳоло он ки нигаҳ кунем ки бародарои азиз, мо тоҷикем, мо тоҷик ба тоҷики худмон раҳм накунем, пас дигар кас ба мо чӣ раҳм мекабоша? бародарои азиз, бестем фикр кунем ки модари ман мара ба як умеди роӣ мекуна ба кор ки фарзандам биёя занаш битам, фарзандам биёя занаш битам, навасадор шава, хонадор шава ва зиндагии хуб куна. ҳамин фикре ки модари ман мекуна, ҳамин фикра модари таҳани мекуна. бародари азиз, ту мара миёй мезанӣ, корча мезанӣ, мекушем, ту мера 10-15 соли дига мешинӣ, фикр мекунӣ модари ту намесӯза. бародари азиз, дар байни 4 ситамбр мебаранд маҳкамат мекунанд. барои чӣ? барои як кори кӯчакаке ки разборе ки барои 2 пули ҳаром, 2 пул. ҳоло он ки 2 пулам боша ё ки 10 пулам боша, ё ки барои як мошин боша, ё ки барои як хона ҳан боша. бародарои азиз, мо алҳамдулиллоҳ мешинем, мехезем, мегӯем ки мо мусалмон ҳастем. бале, ҳамин хеле ҳаст бародарон. пас чаро мо мусалмон ҳастем, ҳамзабон ҳастем, бале тоҷик ҳастем, наметонем ки масъалаҳое ки байни мо мегзара, мо бояд дар сари устол бишинем, гап занем, сари устол қатӣ ҳалш кунем. барои чӣ? бародарои азиз, барое ки дар байни мо вақте ки гурӯҳ ҷамъ мешава, ман мебинем, ман бисёр бародаронро мебинем ки яъне ки 4, 5, 6 нафар як ҷо мешаванд, ҳастанд ҳамунҷа 5 нафараш одами хубай, неки якташ одаме ки бад аст, нияти бад дора, нияти ғализ дора, ҳамун 5 нафара меравад дар як коре меғутона ки умршона месӯзонанд. бародарои азиз, аз ман хафа нашен, бо нагӯем ки худаш кияй биромада имрӯз мора насиҳат кистай. валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам дили ҷигарам хун мешава. ман ба ӯ хотир мегӯм бародарои азиз, на ба хотире ки просто ман бигӯм ки всё тамом ака таваккал шон ба худо ягон чиз не. на бародарои азиз, ё ки барои як манфиати худам. албатта ки мада манфиат мешава, ҳамун манфиат шамияи мада ки як кас мара раҳмат мега, як кас мара мега ҳобест ҳамин бародар гапи хуб зестад, гапи хато назадестад. бародарои азиз, темболе не толка тоҷик, дига миллат ҳам боша. бародарои азиз, ман аз шумо ҳамчун бародар хоҳиш мекунам, бишинен сари як устор, сари масъала биёен, масъалатона ҳал кунен. алҳамдулиллоҳ озодае, дунё озодае. бародарои азиз, на ин ки бераҳмона корча қатӣ бизанӣ ва тоҷики хита бизанӣ бикушӣ ва ай кунӣ. бародарои азиз, валлоҳи қасам ҳам дар и дунё ҷавоб мегӯем, ҳам дар ӯ дунё ҷавоб мегӯем. хуни як бародара, темболе ки мо мусалмон ҳастем, бо мегӯм, такроран мегӯм, мо тоҷик ҳастем. мо вақте ки байни худмон соз намегирем, бародарои азиз, пас байни дигарон мо чӣ хел соз бигирем? пас дигарон моро чӣ хел ҳурмат мекунанд? дигарон моро чӣ хел қадр мекунанд? бародарои азиз, аллоҳ шоҳида дилам хун мешава. ба чӣ хотир? ба хотире ки дар мулки бегона модар фарзандша бо умед роӣ мекуна ки фарзанди ман бира кор кун, биёр як зиндагита хуб ки як зан бигир, як хона ва дар кун ки ман ҳани пеши ҳели ҳамсоёда бигӯм ки ман зиндагӣ дорам, фарзанди ман зан дора, хона дора, ман наваса дорам. бародарои азиз, аллоҳ шоҳидай, пасаи коре ки мегзароненаш
пушаймон мешен, фоидатон намекунад. бигзор бародарои азиз, фарқш нест қатъи кадом зотиш ки гап мезанен ва мехӯрен, бишинен сар як устол маслиҳат кунен. ма боварӣ 100% дорам бародарои азиз, бе корчакашияни бе ҳамин хел чизо ҳолатҳое ҳаст, мешавад чи коре дар дунё ку ки бародарои азиз ҳале хидша наёва. ба корча задана, ба ин хел кор кардан бародаро, ин роҳи ҳалаш нест. фикри хита накардӣ бародари азиз, фикри зан така, фикри зан та накардӣ, фикри фарзанд така, фикри фарзанд та накард, фикри падару модар та бикун, чӣ қадар ҳамво месӯзанд. фикри ҳеҷ каса накардӣ, фикри ӯ дунё така бародари азиз. хуни бегуноҳ, хуни як бародари хита чӣ хел мезанӣ мерезонӣ. аз гапҳои ман хафа нашем бародарои азиз. просто байни мардум да байни миллат да вақте нигаҳ мекунам бародаро, тоҷик ба сари тоҷики хидша ин хел меояд, дигар аз бегонагон мегӯяд ки аз бегонагон чӣ бинолем ки ҳарчи бар ман кард ошно кард. бародарои азиз, бо эҳтиёҷ бошен, сари як устол бишинен, масъалатона ҳал кунен. алҳамдулилло ки луббои кор роҳи ҳалли хидша дорад. луббои кор алҳамдулилло. ман ҳамин қаҳкҳое ҳастанд, ҳамин қаҳкҳое ҳастанд ки мебинам сари устол мардака файрод мекунад, мешинанд як пиёла чой мехӯранд, коршона мебинӣ железни буд шида рафтаистай. бародарои азиз, хунтон дар ҷӯшай, бачаҳо ёшен, бо эҳтиёҷ бошен. инамое ки ту корчааш задӣ ва мурд рафт, модари ӯ айғами ӯ фарзандшам клед мешава, мерава, модари ту айғами тура бародари азиз клед мешава. ғамгусае ки дар дилаш клед мешава, мекушаш мерава. анамо ғам ғусса мекушаш мерава. барои чӣ? барое ки фарзандаш дар тирма шиштагиай. барои ҳам бо эҳтиёҷ бошен. дуо мекунем ки ба парвардигор тинҷӣ ва амонӣ боша, дӯстӣ ва сулҳ боша, бо якдигар дӯст бошем, иттифоқ бошем. бародарои азиз, аллоҳ шоҳидай, зиқ мешам, просто зиқ мешам. касе мегӯяд ки касе ки бародарша фикр мекунад дар як зери хатарай, дар як зери бад аст, ба фикри бародарша намекунад, вай мусалмон нестай. бародари азиз, просто фикр мекунам, калақат фикр мекунам, як умр падар модар азоб мекаша, як умр худат азоб мекашем. худо нигаҳбонтон боша бародаро, бо эҳтиёҷ бошен, худона эҳтиёт кунен. худованд умри кӯтоҳ мондудагиай, умри кӯтоҳро ба ғаму ғусса нагзаронем. умри кӯтоҳе ки падару модари мо дорад, ба ғаму ғусса нагзаронаш.